ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд нав мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техникаҳо, компания, ягон маҳсулот шумо дар махалли чизои фурӯшӣ бошад, барои реклама кардам, марама сурат маълумот ча дар рақамҳои WhatsApp экранда рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ мошин рӯй кардан, чӣ мошин қабул кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстон, аз мошиное ки мо номбар мекунем, ҳамашон срочно фурӯшӣ ҳастанд. Toyota Vitz ҳастад, ки срочно фурӯшӣ. Toyota Corolla 1, Toyota Rumion ҳастад, Opel Astra F дар кузови седан ҳастад, Toyota Camry D бо нархи арзон, Opel Vectra A ҳастад, дата дига Opel Vectra A бо нархи арзон ҳастад. ва ҳастад тангени фурӯшӣ, мошин дӯстони азиз барои одамкашак ҳастад, ВАЗ 2107 ҳастад, вадовози фурӯшӣ, яъне ки мошини обкаш ҳастад, Opel Caravelle бо нархи арзон ҳастад, Opel Astra G ва ҳастад, грузовой газель бо нархи арзон фурӯшӣ ҳастад ва Opel хетчбек ҳастад фурӯшӣ ва Opel Sedan, Caravan дига ва намуди мошинои советский ҳам ҳастад. ва курси имрӯза 123 сомону 50 навора сар мекунем. марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 ҳастад дӯстон, ки срочно фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 соли пурӯшаш 2006 сол аст, ки сӯзишвориш бензина, мотори 1.6 литра, коробка механика, состояние мошинбарон беҳтарина мошинча, идеални состояние. ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад, баллон 90%, ходовой 100%, тоқа суми холӣ. нархи мошина мегӯяд 55 та мегӯем, бо муомила мекунем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Танғара, дӯстони азиз. мошина мега аз пеш омада бинед. нархи мошини 55 та, муомила савдоӣ хуб дорад. дӯстони азиз, нами рақамҳои мегафони ҳисобишон дӯстони азиз, рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. оиди мошин шумо ягон маълумот хӯ ягон саволҳои зиёдӣ дар ин рақамҳо занг занем, ба шумо ҳам ҷавоб медиҳанд, ҳам ҳамаша мақсад ки фаҳмода битавад ва арзона мекунад. дӯстони азиз, мошин агар хато накунем ба Corolla европаи механика, бисёр одамҳо механика хоҳиш мекарданд баъри шумо, мақсад ки Corolla механика фақат срочно мошин состояниш зура ҳама чӣ дорад. шахсоне ки мехарем омада мегӯяд мошина бинед, маъқул шитон агар арзон ва муомила дорад. марамат тамос гирем. ва одамое ки мошинаи фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, намедонем ба ки муроҷиат кунем, ба шумо дӯстони азиз рақамҳои худмон мемонем барои реклама кардан. дар WhatsApp метавонед ки сурат маълумоти мошинро рӯй кунем, мо фурӯшда рекламада мегузорем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастад дӯстон, Toyota Vitz. соли пурӯшаш 2010 сол аст, ки сӯзишвориш бензина, мотори 1 литра, коробка автомата, мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстон аз баллонош нав ҳастад, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, утилизатсия кардагӣ ҳастад, кондитсионер, печка кор мекунанд, мошинча мегӯяд кам расход. дӯстони азиз, дар 100 километр 5 литр расход дорад. қайс свет ҳамин, хоб мотори 1.1, мошини экономӣ. нархи мошин 50,000 сомон ҳастад, бо муомила дорад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бохта. дӯстони азиз, нархи мошини 50,000 бин аз пеш бинед, мошин махлутон шид бо арзон ва савдо мешавад. ин ҳамин рақамҳо ва билони ҳисобишон, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорад. фақат одамои харидори аниқ метавонед занг занед. дӯстони азиз, мошинча чотка омода, фақат аз пеш бинем. марамат дигар маълумотҳои пурра аниқ шуда аз рақамҳошон гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастад, ки дар кузови седан срочно фурӯшӣ, мошинча беҳтарин ҳолат. соли пурӯшаш 1990 ҳастад, ки полни худ 97 кардагӣ ҳастад, мақсад ки аяхи 97 зура дӯстони азиз. 90 сола краскаш нав кардагӣ. сӯзишвориш газ, бензин, мотори 1.4 литр, коробка механика, состояние мошинбарон беҳтарин аст. мошин мега нав краска кардагӣ ҳастад, краскаш ҳам мега зури бад кардагӣ ҳастад. хоб 1-2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. утилизатсия кардагӣ ҳастад. ду баллони пешаш мегӯяд пачка, ду баллони ақибаш мегӯяд 70% ҳастад. салонаш ҳам тоза каем. ва нархи мошин мегӯяд ҳамагӣ 25,000 сомон ҳастад. нархи ахирша дига арзон ҳамаш. илтимос мегӯяд беҳуда ноҳардан накунед. нархи мошина 25, нархи ахираш краска праска ҳамаш нав ҳуҷҷат утул кардагӣ. ва вариантҳои алиша ҳам мешавад ба бечка кат, яъне ки ба бечка, Opel бечка кати алиш мешавад. ҳамин хел вариант бошад, пешкаш кунед. якумаш рақамҳои TSL дастӣ ахираш 08 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои растӣ ахираш 57, инаш да WhatsApp дорад. оиди ин мошин шумо ягон маълумот хӯ ягон саволҳои зиёдӣ, марамат занг занед. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, шаҳраки Сипитамер. дӯстони азиз, мошин дар Сипитамерда қарор дорад.
мошинча мегӯяд тоза кард 90 бошад ки аяхи 97 мошин мегӯяд тоза срочно марама занг занем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон. Toyota Romeo 2008 сол японка беҳтарин ҳолат. соли 2006-2008 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини хӯлия газ задагӣ нест. мошин як дастгаштаги мотор 1.5 литра экономия 5-6 литр расход дорад азиз дар 100 км. коробка автомат системаи мушибадрон беҳтарин аст. мошин 7 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. утилизатсия кардагӣ аст. кондитсионер як кор мекунад. 4 та баллон тутунад 80% аст. 4 та электропакет фарои мақсадки хеле лупои зардакои нав задагӣ аст. ҳам фарои ксенона пойнош дорад азиз. задни камера монитор бензини холӣ мотор умуман ягон расхода дорад. коробкашам беҳтарин азиз. хай опшин қатиш комплект дамкрат запаска ҳама чӣ дорад аз мошинча идеални сайстене. ин мошин як дастгаштаги беҳтарин ҳолат краскашам ягон кор надорад. як ҷош як баҷабуш хеле калтарак мақсад пақаштаги аст. скутер мегар астаги ҳамин ха кор дорад. дигар ягон кори хеле чӣ надорад. фақат мегири ҳай мекунӣ. ҳуҷҷат баллон мотор коробка маш 100% азиз. нархи мошин 72000 сомон аст. бисёр не камтар арзон мешавад. илтимос фақат конкретна харидору занг занед. мошин вообще нархи арзон ва зури бад японка ки азиз ё зури бада 72000 сомон камтар бо мақсад ки барои шириниш арзон мешавад. ин мошина касе ки мегад мегирад бо яъне ки баракат меёбад. мошини якдастай ягон михали расход надорад. якумаш рақамҳои вавилон дастӣ рақамҳои бисёр кор мекунад. дуюмаш рақамҳои тоқа WhatsApp 66 марама шахсон ки мехарен занг занед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ ҳастед дӯстон. Toyota Camry D Дубайка 2011 сол. сӯзишвориш газ бензин мотори 2.4 литра коробка автомата мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. дӯстон аз мошин мега зури бада варианти алишира мега дорад. фақат ки ба мошиное ки объёми 3.5 боша мегад алиш мекунем. ҳай мошинчае ки ҳозир ҳастем мошинчаи хай хуб бо рафта аз пеш бинед. сумаки нархи мошина мегад 85000 сомон гуфтесам бо ҳақиқатичон гап мезанем. дӯстон аз мошин хай маҷоси қоидави нархи мошин 85 та қарор дорад дар шаҳри душанбе. шахсоне ки мехарен дар рақамҳои поёмда занг занед ё дар WhatsApp нависен. фақат алиши мега ба объёми 3.5 боша мегад метавонем хеле вариант пешкаш кунем. аз шумо хоҳиш ки лайкора занед. касе ки мошини фурӯш дорад дар рақамҳои болода 20 та сурат маълумот рӯй кунам мо реклама фурӯшта мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастед дӯстон. Opel Astra G дӯстони азиз дар кузови хетчбек срочна фурӯшӣ. соли 1699 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литра коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад ҳуҷҷат ва уту дора мегад сурати хай дар навора дар сурата мошин соз метавад. нархи мошина мегад 46 та мегем бо хай қати худаш мегад дӯстон аз қати худшон гап мезанем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи мошин 46000 сомонӣ бо ягон сум муомила мешавад. мошин дар шаҳри душанбе. рақамҳои мегафон дастӣ ва рақамҳои WhatsApp шуд марама занг занед. дӯстон азиз одамое ки дар навори мо агар мошини маъқуле ки наёфта бошед мисол чӣ маркаи мошин то чанд сомона аз куҷо бошад наёфта бошед дар комментария мо маркаи мошинро нависед ки то чанд сомона бошад мо дар видеои оянда пешкаш мекунем. наёфтем агар бо видеои ояндара яъне ки иҷдод мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастед дӯстон ки дар кузови караван светои сафед срочна фурӯшӣ. соли 1694 ҳастае ки сӯзишвориш бензин мотор 1.6 литра коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад ҳуҷҷат утилизатсия нав кардагӣ 4 та баллон мега нав аккумулятораш нав мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз светои сафед 94 сол нархи мошина мегад 25000 сомон гуфтесиям соҳибшон бо хақиқатичон гап мезанем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи ёвон дӯстони азиз. рақамҳои поёмдаст рақамҳои мегафони соҳибшон шахсоне ки мехарем марама занг занем маълумоти пурра аниша гиред. рости гап ҳамин караван маълумот дошт ба шумо расондем. дигар шахтон пурсен. одамое ки мошинаи фурӯш дорен хонаҳои фурӯш дорен квартира замин ягон чизи барои реклама кардан дар рақамҳои боловдаи на 20 ин рақамҳо барои реклама кардан аст. чизе ки дорем фурӯшӣ сурат маълумотро дар ин рақамҳо рӯй кунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастад гурзавои газел дӯстони азиз срочна фурӯшӣ. соли 2003 сол ҳастае ки объём мотораш мегӯяд 405 дӯстони азиз коробкаш механикаи мошинча мегӯяд находовая мошин зури бада.
мошин мегӯяд ҳуҷҷат мега солона дорад, утилизатсия ҳастае. Инам хеле кузов хай бамперош камтар кор дошта, бампери пешаш кор доштае. нархи мошина мегӯяд 40,000 мегӯем, бо савдо муомилаи хуб мекунем. Ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. 40,000 сомонӣ бо муомилаи хуб дорад. ина одамое ки дар комментария хоҳиш карданд ки гурзавои газел азиз сайсиянаш зураи хай бампериш кор дошта. Ростига мошиша ака хеле таъриф кардаги аст. Бо шахсоне ки мехарен мара ман занг занед. Фақат срочно мақсад фурӯшие. Мара ман тамос гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузифи хетчбек. соли 1619 аст. Яке сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстон азиз мошин мега утул дорад. дӯстон азиз утул дорад, тамом неки документош буд шудагиа. нархи мошина мега 19,000 мегӯем, бо ягон чи мега муомила мекунем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод. дӯстони азиз 19,000 сомон муомила, фақат утули холи дорад, дигарша хитон мекунем. рақамҳои поёмдаст, рақамҳои дастии соҳибшо, шахсоне ки мехарем бароват занг занед, лайка занед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, гурзавои вадовоз, яъне ки мошини обкаш вадовоз. соли 1686 дӯстони азиз, хай маълумотро мошина камтара каста бухто мепурсем. дӯстон азиз мошин мегӯяд айпеш омада бинед, 6 та баллон мегӯяд навай, ҳуҷҷатош мегӯяд 1 сола ҳастае, утилизатсия кардагӣ ҳастае. нархи мошина мегӯяд 55 та мегӯем, бо муомила мегӯяд мекунем соҳибшон. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон. ҳуҷҷат утул кардагӣ дорад, баллонш мегӯяд 6 та навай. мошина хай тайёр кардагӣ ҳастанд, мегирӣ фақат кора сар мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон, рақамҳошон мегафон. дӯстони азиз, шахсоне ки мехаранд мегӯяд омада аз пеш бинанд, маҳбул шуд, муомила ва савдо дорад, мара ман занг занед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, ВАЗ 2107. соли 26-2000 сол аст. яке сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, мошинча мегӯяд созае. мошина мегӯяд документош мегӯяд буштага. дӯстони азиз, мошин мегӯяд ҳозир фақат кор рафта омадааст. дӯстони азиз, мошин мегӯяд созае. нархша мегӯяд 11000 мегӯем, бо ягон сум муомила мекунем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. мошинча мегӯяд мошинчаи хуба. дӯстони азиз, омода мегӯяд бинед, муомила савдо дорад. оиди мошин ягон маълумот хуб, ягон саволи иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг занед. фақат мегӯяд срочнай марамат занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, тангени фурӯшӣ, яъне ки мошини мусофиркаш танген. соли 26-2007 сол аст. ки инам хеле света. дӯстони азиз, мошин мегӯяд хеле як даст каштагия, мошинча мегӯяд идеалняй. мотор коробкада мегӯяд гап нест, ходовойшам кардаги. дӯстони азиз, мошинча мегӯяд қоидавияй, аккурат намегӯяд, ҳай карда гаштагияй. нархша мегӯяд 25 та меки, бо муомила мекунем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дӯстони азиз, хай ки расходша намедонам чӣ расход дорад, бо ҳамаша аниқ карда гирем. рақамҳои поёмдаст, рақамҳои соҳиби бошии барома, шахсоне бихаред занг занед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон, срочнай Opel Vectra A. соли 1691 аст. яке сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литр, коробка механикаи мошин мегӯяд срочна фурӯшия. нархи мошин 8000 сомон аст, бо ягон сум муомила мешавад. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. ростига дӯстони азиз, мошин ака чӣ расход дорад надорад, наша аниқ када хитон гирем. мошин дар шаҳри Ҳисор, нархи мошин вообще арзон. дар навор хел мошин хай соз мешавад. ҳамагӣ 8000 сомонӣ. рақамҳои поёмдаст, рақамҳои дастии соҳибшон, шахсоне ки мехарем марама занг занед. одамое ки ҳамхали мошинаи фурӯшӣ дорен, хона, замин, квартира, хоҳем ки реклама карданд, дар рақамҳои болобудаст 20 та рӯй кунем, мо реклама мекунем. ва дӯстони азиз, одамое ки мисол мошин харен, дар комментария нависед ки чӣ маркаи мошин дар кор мо пешкаштон мекунем. ин буд навори имзои мо. то видеои оянда худо нигҳбон.